موجود شده موزی تنهایی ما تنهاییت شیچ خیلی میخواست که توی ما و دگونایت گفتی بگرد قطعی همه کار ندارم نمیکنم جنگ ما گفتم لبای کار که نمیزنم زنگ ته گفتی که ما میرم گفتم پناهت به خدا گفتی نکو گفتم دیدنت نمیخوام حتی ته شکستی اومد ته کندی سی پچکاتا کی پدرکای زود روزر بد ته پارتوفتیش کوچادا ما شکستم دخیما ما پارتوفتم چالاما کی پدرکای ته بد 27 فеврал да вроде кудак несем неки кудак бозика десем мардмо сухтесем май даруно нишон надодесем чига пое гуфтам бовар каде могапшона нафамидем во меган ай бахилишона алам доре мекапем хедмона нареза ашкамоноли ай пеше мавтда сухтан рашкамо шапталаби тирезада малаби стеке барда баҷо мекнем ашкамона таги борони тарда он нигоҳ дора телефона интизори смс ман нигоҳ дорам шишара куҷо дарехтесе дил мегая зангаш биза биков ягон баҳона бофам бар қаср ягон ҷо рафта ё шишта дахона у нигоҳ дора телефона я дилаш мега занг за ку бофам у ушора ё пиёна ё ки банк зад яке набара ягон каса кайфай заёб мера яке дилша ёва дига кас ма ёд мерам ма ягон бона наёфтам барои зангзанӣ баъд ма ягон хона кофтам барои банкзанӣ ки ма бизанам банга фикрда мерам ганда баъд ма мезанам зангам яке у бига банда яке ма пурсам ки буд яке кору чӣ бига яке у ёд накарда боша мара ҳарчӣ бига не ма намезанам занг тоқат мекунам анде сӯзам тоқат мекунам гардарда ҳис кунам дар тамоми юзвам у шиштагӣ дар дарса телефонаш беовозе дам ба дам синисум каш ба умед нигоҳ медоза нигоҳ мекуна ойлам нас ягон смс пропушка накардам дарсе кадом алим даю фаромӯш кард у шиштагӣ дар дарса неки дар сар дига фикра гуфт баъди дарс хидам занг мезанам мегум бетиқинда гуфт ма анде пас бошам неки қатъиям умонам гуфт ма ёдаш кардам чизе будамаша мефаҳмонам баъд бо фикр кард ки яке занг занам навардора яке дилиш монде қатъи ма биданудан нафора мумкин бароями як борам хидаш занг назад мумкин ма дар кораш нестам мар хела фикр да сар ақалан айдагонам напурсид созам да ки ҷоям зачин ма дар кораш нестам ма да дили у беҷоям нахо як бор накарда боша фикри қасола ки ма ай пушти у гардондам чиан асақола нахо як минут барои пурсидани ма наёва вақт ма барои у гузаштам ай гапи очам ай бах сах раси дили нозуки духтарак сиёшид ноумед хона рафта ба гапҳои модар ризо шидак ба гирифтани бачаи амакаш баъд ма аму парини беақли ахмақаш занг задам неки нагуфтам ки чӣ хеле ҷонам недоволни овоз гуфтам ман дар таги домтам зарядник дар дастар монда буд ба ягон кас роиш ки духтарака пири ошид чашмои химориш ку хиртақаш пиршид гап зада натонист телефонакаш дагонаш оварда гуфт беақли та надори ҳуш баъди қаҳрӣ будан як бор дӯстдориш накардӣ нагуфти хидаш биёра дидор биниш накардӣ ки охирон дидортон мешидура шуметан ҳами чанда айтреза симкартара фирмета ваҳ бля намедонам чӣ гуфтан ма намедонам чӣ хе фаҳмонам и қиссаи туфтама ма гуфтам ма мебонамеша хидаш гап мезана неки уай ҳаёти наваш мара хат мезана мухлистирам ранги маи ёзи занг за бугуша повод нако барои гап занид ба дер меша